Салом. Чӣ қадар ки ваъда дода будем, дар як комментария бародар пурсид ки ҳамун монтажи стоп кадра ба телефон карда намешавад. Мо ҳамонро раҳи ҳалша ёфтем. Имрӯз мехоҳем ба шумо ҳамонро ба телефони Android монтаж карданашро нишон диҳем. Барои мо дар кор мешавад программаи KineMaster. Фарқ надорад, KineMaster обичния мешавад ва программаи Eraser ки фони ақиба мебарад. Барои ссилкаи ҳамин программа дар таги видео ҳаст. Баъд як чиз дигар, шумо пеша ин программаро истифода бурдан медроед ҳамун видеоро дар проигрыватели хитон сар метиҳед, ҳамун кадри даркориро скриншот карда мегиред. Ман скриншот карда гирифтагим ба фикрам дар кор нест, як бор дигар гирифтан. Пас сар мекунем. Программаи Eraser медроем. Load a photo мекунем. Галерея. Ма баъд дар скриншот да. Баъдан мода ба фикрам амиқаи сурат дар кор. Амиқаш бошад мешавад. Дан мекунем. баъд фони ақиба мегирем. роҳи ҳам беҳтараш иҷода ҳаста функсия бисёре афбур мекунем. баъд мисол ҳамин ранги бо исм меорем. ҳамин притсел ранги притсел борин аст. ҳаминро рости ҳар ранг намеорӣ, ҳамон рангҳоро нобуд мекунем. мисол ин ранг бо ин ранг ҳамин хел ҳама чӣ нодаркора ҳар як чиша гирифта як та як фотошоп ридан борен. ман фикр мекунам ки ин соста. ба мейл киёш мемона ёра не мануал ҷада мешиқен. чӣ қадар ки мебинед ана онҷоро тоза мекунед, мегирен. бо фуратонаро калон мекунед, калон тоза мекунед. боз метавонед зум кати пеш биёред. пеш овардан ба мануала вибр кардан бо тоза кунед. ки вақте ки мисол ҳаминҷа мабодо хато шиду дастам мисол ягонҷоро тоза кардем, бо репейра интихоб мекунед, ақиб мегардонеша. бо мануалиш кати майнатар намонда тоза мекунед. зума интихоб мекунем, ақиб мебарем. фикр мекунам инҷа нам камтар ҳаст. боз дар инҷо. фикр мекунам ки тамом тоза шудамаш. баъдан дан мекунед. суратат ҳамин смуз наистаги ҳамин смуза 5 дан мемонад. яъне ки ҳамон кам сафедиҳое ки агар монда бошад ҳамонро нонамоёнтар мекунад. баъд ҳаминҷа сейв мекунед.
тамом медроем ба программаи Kinematic. бори дигар мегӯям ки кадом версия Kinemaster буданаш фарқ надорад, ба ҳамаи версияҳо мешавад. пустои проект создат мекунем. медиа браузер дар омода видеои запискадагиро интихоб мекунем. ман фикр мекунам ки ман ҳамон видеое ки дар видеои пешина истифода бурда будам бо ҳамонро истифода мебарам. баъд окей мекунем. ҷои нодаркори видеоро бурида мефирем. аз ин тарафам тамом. окей. баъд слой мекунем мултимедиа. нав сурате ки тайёр кардед папкаи eraserда меравад. баъд ҳамон суратро мегирем. окей. ана баъд окей мекунем. сурат дар ҳамин тараф меиставу шкалаваро калонтар карда кадр ба кадр нигоҳ мекунем ки камтар сурат фикрам дар ин тараф монем сустар мешавад. кадр ба кадр нигоҳ мекунем ки кадом моменти видео ба ҳамин сурат мувофиқ аст. ман фикр мекунам ҳамин момент мувофиқ аст. дар болои сурат як бор дигар зер карда сурата камтар размерша калонтар мекунем. фикр мекунам ки размери сурат калони бачид. як бор мебинем чӣ хешт видео. як чиз дигар аз ёдам биромад. ба ҳамин сурата то ҳамон рости ҳамин чиро исм меорем. то ана ҳамин ҷоро то як бор видеоро мебинем. як бор дигар фикр мекунам ки хеле хуб нашид, чунки сурат камтар майдатар омадааст. як бор дигар. ин дуруст шид. ин буд видеодарси имрӯзаи мо. подписатсия ва лайкро фаромӯш накунед. хайр, то видеои дигар. дар охири видео мехоҳам ба шумо як каналро пешниҳод кунам ки ин канали дунёи футбол мебошад. дар ин канал абзор матчҳо, беҳтарин голҳо ва дар бораи футболистон маълумотҳои зиёд мешавад. чиқадар ки мебинед жеребьёвкаи лига чемпионов, барселона, челси, рома ва шахтёр, яъне канал нав
кушода шудааст ва ҳар рӯз видеоҳои нав ба нав мепартояд ва худи автор канал ҳам фикр мекунам, ки футболбоз аст. барои ҳамин ба шахсоне ки мухлиси футбол мебошанд пешниҳод мекунам, ки ба канал подписатсия кунанд.